Мисол дода шудааст. Мисол мисоли расми 48 СИНФИ дар лимит ҳангоми x ба 2 маҳл карда истодааст. ҳангоми x ба 2 маҳл карда истодааст. решаи x квадрат ҷамъи 5 минус 3 тақсими x минус 2. аввал дар ҳолати x-ро ба ҷои 2x-ро аввал гузошта мебинем. ба ҷои x2 ро гузорим агар чунин ҳосил мешавад 2 квадрат ҷамъи 5 минус 3 тақсими 2 минус 2. дар ин ҳолат 2 квадрат 4 мешавад. 4 ҷамъи 5 реша 9 минус 3 меояд ва тақсими 2 минус 2 баробари 0. аз реша 9 3 мебарояд. 3 минус 3 0. 0 тақсими 0 ин маъно надорад. ва барои ҳамин барои ҳал доштанаш мо лимит ҳангоми x ба 2 нот маҳл карданаш ба ин ба сурат ва махраҷ плюси x минус 2 ва плюси 3 ро зарб карда мегирем. яъне ҷамъи сурат ва ҷамъи махраҷро зарб мекунем. мана x квадрат ҷамъи 5 ҷамъи 3 x ҷамъи 2 зарб карда мегирем. баъд аз зарб карда гирифтан аз рӯи формули зарби мухтасар a минуси b дарби a плюси b a квадрат минуси b квадратро медиҳад. аз инҷо реша x квадрат плюси 5 a ҳаст. аз реша мебарояд x плюси 5 минуси 9 баъд x ҷамъи 2 зарб шуда боз меояд. махраҷ низ чунин формуларо медиҳад a минуси b зарби a плюси b дар инҷо a квадрат минуси b квадрат мешавад. яъне x квадраташ x квадрат 2 квадраташ 4 боз x квадрат ҷамъи 5 ҷамъи 3 зарб шуда меояд. дар ин ҳолат ҳангоми аз 5 9ро гирифтан минуси 4 ҳосил мешавад ва боз зарб шуда x плюси 2 ва x квадрат ҷамъи 5 ҷамъи 3 зарб шуда меоянд. дар инҷо x квадрат минуси 4 тақсими x квадрат минуси 4 ихтисор мешаванд ва мо дар баъд аз ин дигар ихтисор кардан метавонем ва барои ҳамин 2ро ба гузошта мебинем. дар инҷо x ҷамъи 2 яъне ба ҷои x 2 меояд. 2 ҷамъи 2 ва ба ҷои x квадрат 4 меояд. 4 ҷамъи 5 ҷамъи 3. аз инҷо 2 ҷамъи 2 4 реша 4 ҷамъи 5 реша 9 мешавад. ҷамъи 3 баробар аст ва аз реша 9 3 мебарояд. 3 ҷамъи 3 6 4 тақсими 6 мешавад ва 4 тақсими 6ро ба 2 ихтисор карда мегирем. 2 тақсими 3 ҳосил мешавад. ҷавоби лимити ҳангоми x ба 2 маҳл карда истодан x квадрат ҷамъи 5 минуси 3 тақсими x минуси 2 яъне 2 тақсими 3 мебошад. рахмат.